سلام درود به پایان با تماشابینان عزیز و کسانی که ما را تماشا میکنید و پیوسته شده باز هم ما را تماشا میکنید. اینک خوش آمدیم به کانال عصر 20 نور دیده تاجی سر. اولا سلام خود ما به همه شما، به هر یک و یکی شما میرسانم که پیش از ویدیو را تماشا کردن حتما یک جایده بشینین، حتما از دوشی تا آخران تماشا کنین. ویدیو برای شما یک معلومات بخش می باشد. دوستان عزیز، چقدر که قید کرده گذاشتیم ویدیو را تا آخر تماشا کنین و ویدیوی امروزه ما درباره کانال فروشی می رود. برادرای عزیز، یک چند کانال داریم فروخته می شود سروچنا. بختیار تیجی 1600 подписчик дора, монетизацияш гиронай, спонсорство дора, нархи канал 25000 рубл. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки касоне ки блогер шудан мехоҳанд, касоне ки аз YouTube сум кор кардан мехоҳанд, ҳамуно занг бизананд. беҳуда ва баҳуда илтимос занг назанед, ҳамин телефони ма ба худо пури имо шидаед. баъдан як канали дига дорем 1700 подписчик дора, унам монетизацияш гирон. ма силкаҳои канала дар поёни видео дар комментария мемонам, ё ки дар поёни дар описани видео, ё ки номерое ки дар ҳамиҷа дида истодем дар Google, ҳамин номеро дар комментария закрепит карда мешавад ва дар описани видео нависонда мешавад. ба ҳамин номеро занг мезанед, ба ҳамаи каналҳо маълумоти пурраро мехоҳем бифаҳмем. хуш, бахтиёр тиҷи монетизация гирон, спонсорство дора, монетизация 100%, ягон дефект надора, фақат метавонӣ сумкор кунӣ. нархиш 25000 рубла, ягон сум арзон намешавад бародаро. аввал касоне ки канала мехарен, харидани ҳастен, касе 25 дада мехара, ҳамуно занг бизанен, беҳуда илтимос занг назанен. ва баъдан як канал дига монетизацияи унам гиронай 1700 подписчик дора, ваям 100%, ягон дефект надора, унам 25000 рублеяй. ва баъдан як канали дига дорем, канали ёвонду, мумкин аксариятон дидагӣ бошен. канали ёвонду биродаро 700 зиёд подписчик дора, 1500 соат дора. ва баъдан як канали дига дорем 500 подписчик дора. хулоса якчанд каналҳо ҳастае ки 500, 600, 700 подписчик дора ва монетизация гирон. касоне ки ҳамин видео интерес намехоҳанд, канал дошта бошанд, пас ба номерое ки зерин мебинед дар описани видео ва дар комментария закрепит карда мешавад, муроҷиат кунед. бо шумо будам чун ҳар вақта бахтиёри ёвон. биродаро, ҳамин канали асри 20 дастгирӣ кунед. худо файзу баракатон тия. то видеои оянда дар амони аллоҳ бимонед.